Салом духтаро. Ози мо нусхаи кашлёк, яъне ба чи каҷала мегӯянд амира, нусхаи каҷала ҳамира дар шумо мефаҳмонем. Гарлавине ки 27 боша, яхудам кушод мепӯша, вирусша майдатар мекунем. Ози гарлавине 27-ай, вирус 15, 1 сантиметр мезем, 4 меша, майда чех шурӯ меояд. Инҷаша 3,5 бировардем ва хат каштем 1 сантиметр фуровардем. Ҳозир ира мо мебурему дар материал мечаспонем, медузем. Ба мошина бо тарзи духтанша мефаҳмонам, вале духтан иҷора мебурем. Ина духтаро, нимхе бо ҳами тарз, ними флузелина мебурему, нимхе утикш мекунем. Ҳозир ира утик карда ба мошина ва инамира утик карда ба мошина ҳамихе медузем. Баъд мебуремша тарафи су мекардем. Аптачкаи. Ина духтаро, духтемша, акн иҷора қайчи зада тарафи чап тавуш метем. Ина духтаро, мо ҳам ҳами пеша 5 сантиметр фуровардем. Оли набурдемша, ира боло мекунему, баъд китфат витишкаи сари сина дора, баъд витайкаша мебурем. Ҳозир тайёр нест, витишкаи сари сина амҷа меояд. Ҳозир фақат мо қада айҷа мебурорем тамом, ваҷи ки ба пушт баробар шава. Баъд пуштак мегирему, витишка медузем, баъд тай каш мезанем. Салом духтарои хушрӯ. Ина мо уже витишка тайёр кардем. Баъд инаинҷа тайёри клиент хичай, иҷа тай дарсқати. Витишкаи сари синаш тайёр кардем, баъд пуштак мондем, оли ман набридам. Инамихе тиша кашидем меркаша, инамихе ба ин тарз меояд. Баъд мебурем витишкаҳоша медузем ба тарзи осонаш. Дар канали ма подписатсия кунед, бо чизои нав мепартам. Духтарои хушрӯ, лайка фаромӯш накунед. Уна поёнаш 3 сантиметр боло мезанем. Салом духтаро. Иншалло ҳама каса созен. Ина тай вақти тай кашидани аид, баъд тай каша нихе мекашем, у тарафаш нихе меиста. Аҳамият надиҳед тарафш. Нихе мекашему, баъд тай каша ми хат кашидагим қати мебурем, просто баъд даст телефона қафтагим, камтар қиинтаракай. Ин тай каша чихи ма хат кашидум мел қати у чихати ним айри ами мебуремш ба. Салом духтаро. Я чи дигара гуфтанем ки ами осин бабочкара барое ки дами бади безед наёяд, ани инҷаша майдатара кардан дар кӯран, инҷае ки головка ки даста меиста, ҳамҷара камтар майдатар кардан дар кӯра ба хушрак меиста.